Отабек Ғоибов 24 марти соли 1959 ба дунё омада. Хатмкардаи донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода, собиқ донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода аст. ӯ шурӯъ аз соли 1987 фаъолияти рӯзноманигориашро оғоз намуда, то соли 2022 ба ҳайси муҳаррири варзидаи бахши узбекии радиои Овози Тоҷик беҳтарин гузоришҳоро таҳия намудааст. давоми 35 соли эҷодӣ дар рушди журналистикаи тоҷик саҳмашро гузошта, пайваста бо навоварӣ дар ин соҳа талоши бинандаро бо хабарҳои ҷолиб огоҳ намуданро мекард. Отабек Ғоибов эҷодкори асилу навовар буда, бо диди тоза аз аввалин лаҳзаи фаъолияти худ талоши комёбӣ менамуд. соли 2007 пас аз таъсисёбии радиои Овози Тоҷик, ӯ ба бахши узбекӣ ба кор қабул гардида, то охирин лаҳзаи фаъолияташ шунавандагонро бо иттилооти саривақтиву ҷолиб огоҳ менамуд. пайваста пайи ҷустуҷӯву пешниҳоди маводи нав ба мардум буд. бо лаҳни хуш ва маънии воло дар ҳар гуфтораш шунавандагони доимии худро пайдо намуда буд. ӯ бисёр хоксор бо тавозу мегашт. ҳамеша ҳамон сумкаи чармӣ дар китф, ҳамеша дар фикри кори худ буд. ҳатто рӯзҳои шанбе, якшанбе ҳам ки рӯзи истироҳат буданд, ӯ ба кумитаи телевизион ва радио раҳсипор мешуд ва меомад ба ҳуҷраи кораш ва ҳамон маводеро ки барои шабакаи Овози Тоҷик зарурат дошт, онро таҳия ва омодаи пахш менамуд. баъд аз кор ягон ҷо рафта шинем ё ягон ҷо ба мо меҳмонӣ ба ҷиғ зананд, доим кор ба саросима буд. корхона равам, корхона бе ҳамин корхона худашро тасаввур кардан наметавонист. ман мегуфтам Отабек мон дамгир, ҳамин кора бад мешад. не мегӯяд ман имрӯз ҳамин кора кунам, имрӯзанги кора пагаба намемон. ҳангоми таҳияи гузоришҳояш дар радио ва телевизион ҳамеша аз худшиносӣ сухан мегуфт. барои инъикоси масъалаҳои сиёсӣ ва воқеияти имрӯзи халқ барномаҳои рангин таҳияву пешниҳод менамуд. арзишҳои миллӣ ва манфиати миллату давлатро дар мадди аввал мегузошт. диди нав дошт. Отабек Ғоибов солҳое ки ба муҳити эҷодии мо ворид шуданд, ба вазъият нигаҳ накарда кори худро идома медоданд ва ман гуфта метавонам ки кори ҳатто шабонарӯзии бедариғ доштанд ва ягон сангар ҷудо нашуданд. бештар хабарҳои наву ба мардум паёми дӯстӣ бидиҳанд, аз навигариҳо, аз ҳамгироиҳои тоҷику узбек сухан бигӯянд. Отабек Ғоибов яке аз журналистони муваффақи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буданд. ба тӯли солҳои зиёд ки дар ин кумитаи бонуфузи давлатӣ фаъолият мекарданд, ӯ ҳамеша бо пуштибонӣ аз сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кори худро ба роҳ монда буд. журналисти сермасъул буд, муваффақ буданд, дар баробари ин хеле хоксору меҳрубон буданд. масалан ҳар як рӯйдоди муҳими таърихие ки дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии иқтисодии мамлакат ба вуҷуд меомад ва ҳар як сафарҳои кории роҳбари давлатро ба дигар давлатҳо ва дар дохили кишвар, инчунин меҳмононе ки аз дигар давлатҳо ба Тоҷикистон ташриф меоварданд дар сатҳи роҳбарияти олии Тоҷикистон, ҳамон лаҳза омада бо забони узбекӣ тарҷума карда барои доираи васеъи узбекзабонони Тоҷикистон ва хориҷ аз мамлакат муаррифӣ мекарданд, яъне ки ҳамин мавзӯъро шарҳу эзоҳ медоданд. дар таҳияи барномаҳои худ бо як диди нав, бо назари нав, бо нигоҳи нав рафтор мекунад. ва ҳамин аст шояд ки Отабекро ҳамкорон дӯст медоштанд ва дӯст медоранд баъди рафтанаш ҳам. корнамоиҳояш боиси пайравии насли имрӯз аст. ӯро ҳамкасбон чун шахсияти асиле ёд меоранд ки барои таҳкими дӯстии ду халқи дӯсту ҳамсоя хизмат кардааст. тавассути осораш таърих ва ҳамбастагии халқи тоҷику узбекро ифшо намудааст. бо таъсири суханаш пули дӯстиро мустаҳкам гардонидааст. Отабек Ғоибов тавонист ки дар таҳким бахшидани муносибатҳои дӯстии тоҷикон узбекон саҳм гузошта бошад. яке аз рӯзноманигороне ки бо ду-се забон озод дар як сатҳ эҷод мекард, ҳам ба забони узбекӣ, ҳам ба забони тоҷикӣ ва ҳам ба забони
русӣ дар баробари он ки хабарнигорӣ мекард ба узбияти иттифоқи нависандагон пазируфта шуд. ҳамзамон узбияти иттифоқи ҳам журналистони тоҷикистон ҳам журналистони ӯзбекистон буд ва дар симои дар фаъолияти хоб Отабек Ғоибов самимияту муносибатҳои некбинонаву некдилонаи ду халқ ҳамеша таҷассум буд ва дар бисёр маврид ҳамчун як пули дӯстӣ дар миёни халқҳои тоҷику ӯзбек фаъолият мекард ва бевосита ҳамеша як инсоне ки дили беқарор дошт. ҳамеша дар ҳар ҷое ки навигарӣ буд як ҳодисаи фарҳангӣ буд мо ҳатман онро дар паҳлӯи худ надидим. Отабек Ғоибов дар тарҷума ва таҳияи чандин асарҳои таърихиву муосир саҳмашро гузошта, воқеияти ҳар асарро бо забони ӯзбекӣ ба хонандаву шунаванда расонидааст. гуфтори маснавии маънавиро пурра бо забони ӯзбекӣ тавассути радио пешниҳод намуда, суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро низ дар сатҳи баланд бо забони ӯзбекӣ тарҷума кардааст. дар филме ки оид ба рӯзгори Абдураҳмони Ҷомӣ ва Навоӣ ки қарор аст ҳам дар Тоҷикистон ҳам дар Ӯзбекистон ба навор гирифта шавад, бевосита мушовир буданд дар ҷаласаҳо, таҳлилу баррасиҳои ин филм аз тарафи Тоҷикистон иштирок мекарданд ва мавқеи худро барои хубтару беҳтар ифода шудани ин филм баён медоштанд. дар мавриди тарҷумаҳои агар мо ҳарф занем, воқеан дар сатҳи касбӣ тарҷума намудааст. он асолате ки дар забони тоҷикӣ асари бадеӣ дорад, онро қариб ки гум накардааст. бо анамон асолат, бо анамон салосату нафосате ки дар забон ҳаст, анамонро тавонистааст ки барои ӯзбекони ҷаҳон муаррифӣ намояд ва онҳоро аз он бохабар намояд ки чӣ қадар адабиёти тоҷик бой аст, чӣ қадар ғанӣ аст, чӣ қадар фарҳанги тоҷик созанда аст, чӣ қадар мо тавонистем ки дар тӯли таърих ба ҷаҳониён худро миллати соҳибтамаддун муаррифӣ намоем. баъз дар тарҷумаҳои Отабек Ғоибов ҳамин чизро мо метавонем бубинем ва даркам кунем. вақте ки 1150-солаги Абу Абло Рӯдакӣ буд, Отабек Ғоибов тавонист ки бо тарҷумаи ашъори Абу Абло Рӯдакӣ шунавандагони бурунмарзиро бо забони ӯзбекӣ ошно созад ва тавонад муаррифӣ кунад ки аз Абу Абло Рӯдакӣ сардафтари бузурги адибони тоҷик ба ҳисоб меравад. хизмати дигаре ки Отабек Ғоибов дар радиои Тоҷикистон кардааст, таҳияи гуфторҳои адабӣ бадеӣ аз рӯи достонҳои маснавӣ маънавӣ бо забони ӯзбекӣ буд ки комилан он дар эфир садо дод ва мардуми моро ба ҷаҳониён муаррифӣ кард. асарҳояш фарогири мавзӯъҳои гуногун буда, доимо кӯшиш кардааст ки суханаш таъсирбахш ва роҳнамои ҷомеа ба роҳи созандагӣ бошад. дар интихоби мавзӯъ дурбину нуктасанҷ аст. ҳолати воқеиро бештар инъикос мекард ва аз дарди ҷомеа сухан мегуфт. маҳз ҳамин таҳлилҳояш боис гардид ки дар эҷод муваффақ гардад ва суханаш ба дили хонанда ба зудӣ роҳ ёбад. дар осори адабӣ бадеии ӯ пеш аз ҳама мавзӯи ҷавонон, мавзӯи ҷавонӣ, мавзӯи ишқ, мавзӯи ёру ағёр дар мадди аввал қарор дошт. аслан хоҳи бадӣ ва хоҳи некӣ дар меҳвари нигоштариашон қарор дошт ки гумон мекунам ки ҳар як ҷавон, ҳар як хонандае ки аз ин асарҳо варақ мезанад ё ин асарҳоро мехонад, ба хубӣ дарк мекунад ки бояд инсон дар кадом мавқеъ бошад ва бояд кадом корҳоро пиёда созад то ки ҳамчун як шахси комил ба воя расад. охирин китоби нашр шудааш бозгашти шутурҳои сафед буд ки гузаштаву имрӯзи ҳаёти мардумро қиссагар буда қадр намудани сулҳу дӯстиро талқин менамояд. заминаҳое ки миллати тоҷикро то замони соҳиби истиқлолӣ расонид, дар ин китоб инъикос гардида огоҳиву бедориро барои ҳифзи амнияту осоиштагӣ талқин намудааст. мавзӯи ин асар дар адабиёти мо бисёр мавзӯи нав аст. ин пеш аз ҳама мавзӯе аст ки ҳолату рӯҳияи мардума дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ мо ифода мекунад. дар симои қаҳрамонони асар мо мебинем ки чӣ қадар як ҷанги хонумосуз барои мардуми оддиву оммӣ чӣ қадар саргардониҳо, чӣ қадар мушкилиҳоро пеш меорад. мо дар мисоли образҳое ки дар ин асар омадааст, мо баръало эҳсос мекунем ки дар ҳақиқат хоб ҷанг ки алангазад дар ҳақиқат хушктара месӯзонад
ҳақ ноҳақ дар инҷа ҳама осеб мебинад. Варианти овозии ин ҳам сабт аст. дар ҳар китобаш мавзӯъҳои мубрамро баррасӣ намуда тавассути қаҳрамонҳои асараш воқеияти ҳаёти мардумро ифшо кардааст. дар баъзе китобҳои нашр кардааш хонандаро аз дарди дили худ огоҳ месозад. Отабек Ғоибов аз зумраи ҳамон журналистҳое буд, ки ҳам эҷод мекарданд, муаллифи чандин китобу маҷалаҳо ҳастанд ва дар баробари ҳамаи инҳо бисёр инсони хубу меҳрубону дидадаро буданд. яке аз китобҳои нависаи онҳо як кафдуо мебошад. дар он ҷо таърихи ҷумҳурӣ мо нависта шудааст. яке аз қиссаҳои пуршӯру шаре ӯ ки аз рӯзгори ҷавонон ҳикоят мекард, изтиробро ман ба забони тоҷикӣ тарҷума намуда будам. аз рӯзгори як ҷавони деҳотӣ таҳия шуда буд, ки писарак деҳотӣ ба шаҳр меояд ва дар шаҳр саргарм мешавад ва рӯи худро гум мекунад. маъз анамин Отабек Ғоибов тавонист, ки бо нигошани ҳамин гуна асарҳо ӯ ба ҷавонон роҳи ростро нишон бидиҳад. یک کتاب نظم نویست. همه اثرش من شبشکتی خوندم. نظم شروع نویسندگی بود. حیات خلق، هر یک قهرمان فعلش آدمگریش یاشگیش به یک دخترک نظم میبیند، لیکن تقدیر که همون دخترک بر وقت از حیات میرد. تا سخره خوندم ای دخترک اوری شده، اتوبوس به میبرد و سحر Отабек به زنگ زدم کمک جنگ کردم. من گفتم ای Отабек تو برای چی کموشک کشته مانده؟ با میفهمد که من برای چی خیلی گفته ایستادم. میگوید اپا جان خیلی عمرش همینقدر کوتاه بوده است، این یکمین محبت Отабек بوده است. қаҳрамонҳои асосияшон кумушу Отабек буд. вайҳо талош карданд ки якҷо бошанд, аммо тақдир чунин тасмим гирифт ки онҳо якҷоя нашуданд. ҳамчун номи падари ман низ Отабек аст. модарам ки рафтанд, падарам низ аз пасашон рафтанд. ҳамон китобро ҳамеша муқоиса мекунам ба зиндагии падарам. шояд онҳо ҳаёти худашонро қалам кашиданд ва ҳаёте ки ба модарам зистанд, меҳри муҳаббате ки байни ҳарду буд, ҳамонро дар китоб нашр карданд. Отабек Ғоибов ба касби худ содиқ буду ҳамеша пайи ҷустуҷӯ кӯшиш менамуд аз воқеият сухан бигӯяду барои рушди ҷомеа саҳмгузор бошад. маҳз ҳамин талошҳояш буданд ки ӯро дар ҷодаи интихоб намудааш муваффақ ва соҳиб эҳтиром гардонид ва барои фаъолияти пурсамар дар соҳаи васоити ахбори омма ва пешрафти ҷомеа аз ҷониби ҳукумати мамлакат бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва корманди шоистаи Тоҷикистон қадрдонӣ гардид. ӯ ҳамчунин ҷоизаи иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба номи Лоҳутӣ, садсолагии матбуоти тоҷик ва барои маҷмӯаи асарҳояш миёни 50 кишвари ҷаҳон медали тиллоии озмуни байналмилалии қалами тиллоии «Олтин қалам»ро ба даст овардааст, ки воқеан барои эҷодкор ин дастовардҳо беҳтарин қадрдониҳоянд. соли 2021 дар озмуни эълонкардаи иттифоқи журналистони Ӯзбекистон иштирок карданд ва дар ин озмун барандаи ҷои намоён шуданд ва бо нишони сайни сирагии тиллои қадрдонӣ шуданд. падарам дар ҷумҳурии Ӯзбекистон «Олтин қалам», қалами тиллоӣ хеле озмун буд. дар ҳамонҷо ҷои дуввумро гирифтанд. хизмату заҳматҳои
Отабек Г'оибовро байнобар гирифта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ро ба истиқболи 31-мин солгарди соли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо медали шоиста сарфароз гардониданд ки ва гумон мекунам ки ҳамин сарфароз намудани Отабек Г'оибов чун дар бисер беморӣ буд ҳамон айём ба ӯ як нерӯ як илҳом бахшид. ҳам ба ифтихорномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд ба унвони бисёр баланди корманди шоистаи Тоҷикистон низ сарфароз гардиданд. дар тарбияи шогирдон низ Отабек Г'оибов муваффақ гаштааст. ҳамеша ба нафароне ки ба дониши ӯ такя намуда фаъолияти рӯзноманигориашонро дар соҳаи радио ва телевизион идома додан мехостанд, аз худшиносиву худогаҳӣ ва ватандӯстиву бедории миллӣ сухан мегуфт. нисбат ба шогирдон фарзандвор муносибат намуда дар байни онҳо адолату дӯстиро пойдор нигоҳ медошт. Sizdan boshlanadi asli tafakkur. Chizsaydim hayotning qalami bilan. Oftobga o'xshagan suratingizni, shogirdning sho'x to'la olami bilan ta'riflay olsaydim aziz ustodimni. میگویند که انسان‌های نیک با رفتار و کردار و گفتار خوب خویش در دل و دیده مردم جاویدان میماند. مرد چهره‌گشاد، مهربان، صمیمی، با فرهنگ و با لطف و عنایت بودند. همین خصلت‌ها را ما شاگردان در شخصیت اتابک غایبوف می‌دیدیم. شاگردان نیز در روحیه صداقت داشتن در کسب تربیه کردند و همین است که امروز بعد رحلت این کس یک قطار شاگردان آنها مثلا در بخش ازبکی کار و فعالیت کرده ایستادند و ادامه دهنده کاری استاد مرحوم نویسنده، دیپلمات، روزنامه‌نگار، ترجمان، خب ادیب، نویسنده، البته اتابک غایبوف هستند. کاری و رفتاری و پیکاری و برای بعدینه ها پسابندان زنده میماند. وقتی به تلویزیون تاجیکستان بار اول قدم نهادم، نخست استاد اتابک غایبوف با صمیمیت خاص مرا استقبال گرفتند و شروع از آن روز با راهنمایی‌های استاد اتابک غایبوف به فعالیت کسبی پرداختم. شادروان اتابک غایبوف مثل پدر غمخواری نموده نازکی‌های کار را به من می‌آموختند. اتابک غایبوف خاکسار و صمیمی بود. میانی همکسبان و اویلا محض با رفتار و گفتاری نیک و خاکساریش صاحب احترام گردید. همیشه با تمکین و پس از دوراندیشی سخن میگفت. کوشش مینمود که سخنش برای همه منفعت بخش و تاثیر بخش باشد. هرچند بیمار و سرتشویش بود، لیک وقتی مناسبت با اطرافیان تبسم مینمود و درد و بیماریش را به کسی نشان نمیداد. همه وقت کلان مایده را به حرمت در زبان میگرفت. شما گفته ما 9 نفر بودیم در اویلمون مانا کلان اویله بود. دویم فرزند ما همون اکامون بود. تربیه همون کسا گرفته. ما هم دانشگاه عالی تکنیکی را بود کردیم. همه وقت میگفت که خوانین. فخر میکنم که اون کس انسان خوب بودن، صمیمی بودن، خاکسار بودن، مهربان بودن. این خصلت ها و زیرها در عین زمان در خیلی آدم ها کم هست. همین خصلت ها رو پدری من داشتن. وفاداری کاری خود بودن، با وفا بودن، بر کاری خود، بر ساحه ژورنالیستی خیانت نکردن. از اول تا آخر مبارزه برده، ایجاد کردن، در خدمت خلق وطن بودن. دردمند بود. من حرکت میکردم حاصل کنم، من خفه نکنم و آدم میفهمید. هر کس حرمت میکرد، احترام میکرد. بعضا میشد که اگر در کوچه رفته ایستادگی باشیم یکان یاش گذرد و سلام نکند، اتابک خودش یکم سلام میکرد. انسان پرور، مهنت دوست. خصلت حمیده با تحمل
و آرام و نقطه سنج بودند. من فکر میکنم که آن خدمت هایی که استاد عتبه غایبوف در جاده ژورنالیستیکا کردند تا ابد در دل و دیده شاگردان و بینندگان تلویزیون و رادیوی تاجیکستان باقی خواهد ماند. یاد استاد در دیده های و قلب ها هست و خواهد ماند. در بستر بیماری بود ولی به کارش صادق ماند. تا حدی که از بیمارخانه پنهانی از طبیبان می رفت، برنامه‌هایش را تهیه کرده، بعدم باز برگشته معالجه اش را ادامه می داد. روز تا روز درد جانکاه اذیتش می داد، ولی نوابسته از تن دردمندش تا آخرین نفس به کار و وظیفه خود صادق ماند و رسانیدن خبر و اطلاعات سری وقتی را به مردم هدف اصلی خود قرار داده بود. بیماریش اوج می گرفت، ولی او همان خاموشی اختیار نموده با صمیمیت و صداقت فعالیت کسبیش را ادامه می داد. وقتی اخیر مثلا به سینی نفخه رسیدگی بود، هم سلامتیشون خوب نبود، صرف نظر از این کوشش میکردن که همیشه در سرگاه اطلاعات باشن، نویدی نو داشته باشن و کوشش میکردن که شنونده خود رو همیشه با خبرهای تازه فرا بگیرن. زمانی که بیمار بود، در بیمارستان بستری بود، با اون خاطر که افیر به مواد نموند می اومد کوشش میکرد با وجود اون که بیمار بود یک برنامه گفتارهای خوب و شنیدنی برای شنوندگان برونمرزی تهیه می-نمود و بیمارخانه بستری میکردیم. آنها هوریخته رفته در تلویزیون و رادیو افیر خودشان را پخش کرده پس آن می آمدن. برای این کارشان چندین بار از دکترها سرزنش گرفتند. حتی یک روز دو روز پیش از مرگشون به کار بودن. یعنی که صرف نظر از اون که حالت سلامتیشون خوب نبود، ولی بسیار حالت همین چیزا را قربانی کار کردن، قربانی مهنت کردن، قربانی ایجاد و کاری رادیو کردن. نزدیکان با خاطرات نیک همیشه یادش می‌آورند. هر سخن و عملش در دل خانواده و همکسبان جای گرفته. نیکی‌هایش را شاگردان پیروی می‌کنند. همکسبانش میگویند حتی در لحظه‌های برایش دشوار تبسم در لبانش بود و کسی را آزار نمیداد. با احترام و قدردانی خرد و بزرگ محبوب همه گردیده بود. دلی بی‌غرض و وسیع داشت. با کوچه‌های دوشنبه به سیر می‌برآمدیم. همین روزها را پدرم یاد کرده با شاگرد و همکسبان خودش گفته گذاشتم. عشق آنها، مهر آنها همیشه در دل من است. راستی برای من شخصا او قلمکش عادی نبود. او برابر هم قلم و هم مسلک بودنش و کمینه حقی دادرخواندی داشت و من او را همچون یک دادر قیامتی میشناختم و تا امروز نقش عطابک را از برنامه‌های تهیه کرده‌اش در رادیوی تاجیکستان از طریق شبکه سرتاسری برونمرزی آواز تاجیک به یاد می‌آورم. کتاب‌هایی که تا آخر نشر نشدند، کتاب‌هایی که باید نشر میشد، میخواهم آنها را چاپ دهند با کمک شاگردان و استادان و همکسبانش. همین کابینت می‌داریم، اول جای عتبک رو نگاه میکنیم. یا شد ترسیده نمیشنم این جای عتبک، من صورتش مانده، من میگم که این جای عتبک. یک وقت همین فکر خودم کردم میبیام خیالم به عتبک شده است، خنده عتبک گوشم به میرسد، میبیام هم به عتبک خودم به جا نیافتم، یادم نآمدم کار به بر خانه ایجاد پدر وارد می شوم. آن کرسی که پدر می شدن، آن میزی که ایجاد می کردن همیشه خالی است. این خانه بوی والدین من را دارد. آرامی خود را تنها در خانه من حس می کنم. همیشه چشمان من در جستجوی والدین است. من
падарамро моҳичаи тиллоӣ мегуфтам, барое ки ҳар орзуе ки ҳар нияте ки ман доштам, ҳамеша падарам кӯмак мекарданд ки ман ба орзуи ниятам расам. кӯҳи ман, меҳрубони ман, меҳрбардори ман падарам буданд. ва умеди зиндагии ман, зебоии ман модарам буданд. ҳарду нестанд. талошу бедорхобӣ ва ҷустуҷӯҳои ӯро дар роҳи илму эҷод ҳукумати ҷумҳурӣ қадр намуда барои қабули медал даъваташ карданд. ҳарчанд саломатиаш хуб набуд, вале бо рӯҳияи болида ва шунидани ин хабари хуш аз хона берун гардид. чанд муддат пас барояш хабаре аз олам чашм пӯшидани ҳамсарашро расониданд. чун дар муҳити оила байни онҳо муҳаббату самимият буд, шунидани ин хабар барояш такони сахте шуд ва бо бори ҳамин ғам пас аз чанд рӯз қалби худаш ҳам аз тапидан боз монд. оне ки ҳеҷ гоҳ ба азоби дард тан намедоду бо табассум ҳамаро истиқбол мегирифт, олами фониро падруд гуфт. охирон бор 5 октябр мо дар ҳамин хона як оила шуда чой нӯшида будем. моҳи сентябр ба он касро ба ҳукумат даъват карданд. ҷаласа буд ва ман модарам қати танҳо мондам хонада. модарам зиёд ҷаноби олиро дуо карданд, чунки шахсан заҳмати онҳо буд ки чанд қадар дар давлати мо сулҳ ободӣ гуфта модарам сухан карданду, аммо худашон ҳамон рӯз ин дунёро падруд гуфтанд. ҳамон рӯзе ки атобек бегоҳӣ мо бояд вомехӯрдем ва соли гузашта будин ва худаш ҳикоя кард ки бо хушнудӣ ки ман корманди шоистаи тоҷикистон ҳамин унвонро соҳиб шудам. 1 соат сипарӣ шуда буд ки телефони атобек занг зад ва ӯ нороҳат шуд ва ҳайрон шудем ва гуфт ки дар хона аз пайвандони ман шояд ҳамсараш буд ё шояд пайванди дигараш ки гуфт бемор шудааст ва ман бояд ҳатман биравам. ва баъди чанд лаҳзаи дигар боз занг зад ва гуфт ки ман омада наметавонам, чунки беморӣ хуруҷ кардааст дар хонадон, дар пайванди он кас. ва рӯзи дигар саҳари барвақт омадем ки ҳамин хабари нохуш ба гӯшамон расид ки атобеки ғоиб аз дори дунё даргузашт. хабари даргузашти Отабек Ғоибов наздиконро воқеан ҳам ғамгину ошуфта гардонид, зеро аз миёни онҳо нафаре рафт ки ҳамеша хушҳолӣ барояшон меоварду дар зиндагии дӯстону шогирдон омӯзгору роҳнамо ва маслиҳатдеҳ буд. дар тӯли фаъолияти худ ин шахсият тавонист корҳои зиёдеро ба анҷом расонад ки барои миллати тоҷик муаррифии фарҳангу тамаддун, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва бедории ҷавонон таъсирбахш бошад. Отабек Ғоибов нафаре буд ки ба синну соли худ ватани дардмандаш нигоҳ накарда, хизмат барои ватану миллатро болотар аз ҳама медонисту ҳамеша ва дар ҳама замон ҳамчун фарзанди ин миллат
خود را معرفی نموده در چاره‌بینی‌های داخلی و سطحی سیاسی بین المللی سخن از صاحب تمدن بودن ملت تاجیک و فرهنگ آفر بودنش می گفت. در واقع حیات چونی فرد قلمکش و ایجادکار اصیل که یک عمر با قلم دوستی داشت برای روزنامه‌نگاران جوان رادیو و تلویزیون و نسل امروز مکتب خوب آموزش و تجربه است. ای آن که خفته در دل خاک، یاد تو زنده است. ای راد مرد ملت، نام تو زنده است.